маҳорати баланди коргардониро низ дорост. ӯ аз соли 2008 то соли 2010 дар телевизиони Тоҷикистон ба ҳайси коргардони барномаҳои телевизионӣ фаъолият намудааст. аз соли 2014 то кунун дар муассисаи давлатии телевизионии Сафина ба ҳайси коргардон фаъолият дорад. аз рафтору кирдори накӯҳ ва фазилатҳои наҷиб инсон мақоми арзандаеро пайдо хоҳад кард. умедҷони султонзод байни ҳамкорону пайвандони хеш мақому манзалат ва маҳбубияти хосаро дорост ва ҳамкасбонаш ӯро ҳамчун ҳунарманди бо таҷрибаву кордон мешиносанду эътироф намуданд. آخر میفهمی عمر رو خوش گذرانیدن در کار خوش این برای سوال من زنده هستم زایا شوهر من زنده است آخر همسایه جان او باید آرام شوی آخر روکی من همون روز نباشم کارم زیاد چون گوهرک چشم حفظت میکنم تمام داراییم را پیش پایت حساب میسازم زنده جان